афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон. пуфаки баднафс. афсонаи тоҷикӣ. буд набуд як пуфаки лӯйн да яки баднафси кӯчадавак буд. як рӯз ғелон шуда мерафт ки рӯбарӯяш гурбае баромад. пешаки дайду ба куҷо меравӣ? гуфт ва пеши роҳи гурбаро гирифт. тулуми пурбод, ба ман чӣ кор дорӣ? ман туро мехӯрам. мав ахмақ, боз тую маро хӯрдан? гурба ҳанӯз гапашро ба охир нарасонида буд ки пуфак ҳоп карду ӯро фурӯ бурд. хӯрду ғелон шуду рафт, то аз пешаш сагчае баромад. ҳа, саги бесоҳиб, ба куҷо равонаӣ? пурсид ӯ. шикамбаи дам, ту ба ман чӣ кор дорӣ? ғуррид сагча. ман туро мехӯрам. маро? аз дандонҳои тези ман наметарсӣ? сагча инро гуфт ва ак карду дандонҳояшро нишон дод. пуфак як ғелиду ҳоп кард ва сагчаро фурӯ бурд. баъд боз ғелиду рафт ва ба як корвон вохӯрд. шутурҳо ҳама зери каҷоваҳо пури бор. пеши роҳи корвонро гирифту ба сорбон гуфт. шутури сафедро ба ман деҳ, то ман онро хӯрам. сорбон дар ғазаб шуд. аз сари роҳ гурез, вагарна шутур туро бо пойҳояш ба замин парчин мекунад. пуфак хандиду гуфт. пешаки тезҷангол, саги тездандонро хӯрдаму шутури туро наметавонам. инро гуфту корвонро бо бору сорбон хӯрд ва ба роҳаш идома дод. аз пешаш рамае баромад. ба чӯпон хитоб кард. ҳой чӯпони нодон, ба ман як барраву як бузғола деҳ, то шикамамро сер кунам. даф шав аз ин ҷо, гуфт чӯпон. бо ҳамин асо мезанам, мекафӣ. пуфак ба хашм омад ва ҳоп карду рамаро бо чӯпон фурӯ бурд. хӯрду ғелон шуд то ба ҷое ки ғалаи аспҳо мечариданд. назди ғалабон рафту гуфт. як аспи бодро ба ман деҳ, то савор шуда ба хона равам, ки хеле вазнин шудам. вагарна ҳамаи аспҳоятро мехӯрам. ғалабон хандиду гуфт. пуфаки лӯнда, мисоли кӯнда, дар лабам ханда, мезанам ганда. ин аспи бодпой як лагат мезанад, парида ба осмон меравию, беному нишон мешавӣ. ҳоло ҳамин тавр, гуфт пуфак ва ҳоп карду галаро бо галабонаш фурӯ бурд. акнун тамоман дам карда буд. ба зур ғелон мешуд ки аз пешаш кампире баромад. ҳой кампир, ман туро мехӯрам. барои чӣ маро мехӯрӣ? намедонам, одатам ҳамин аст. пиразан каме фикр карду гуфт. майлат пуфакҷон, ман розӣ.
як جان چی 100 جانم قربانی تو ба ман хеле маъқул шудӣ. биё ба хонаи ман меҳмон шав, каме дам гир. хурдаҳоятро ҳазм кун. ман ҳеҷ куҷо намегурезам. кадом вақте хостӣ маро мехӯрӣ. пуфак ки то ин дам сухани хуш нашунида буд, хушҳол шуд ва ба хонаи пиразан даромад. пиразан паси сандалӣ ҷой дуруст кард. пуфак ба роҳат хобид. вақте ки хур кард, пиразан кафгири сӯхтаашро аз сандалӣ берун карду ба шиками пуфак зер кард. пуфак ҳоп карду кафид ва аз даруни он гурбаву сагча, сорбону корвон, чӯпону рама, галабону гала берун омаданд. гурбаву сагча бо пиразан монданд. сорбон шутури сафедро бо бораш, чӯпон бузеро бо бузғолааш, галабон байталеро бо тойчааш ба пиразан тӯҳфа карданд. пиразан соҳиби молу ҳол шуд ва зиндагиашро идома дод. ин буд афсонаи мардуми тоҷик, пуфаки баднафс. афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон.